ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародарон ва хоҳарони азизи тоҷик, мавзӯи мо дар бораи муҳоҷирони тоҷик берун аз кишвар дар хориҷ дар азобу машаққат қарор доранд. ҳизби адолат тасмим мегирем ки онҳоро ба сари баланд ба ватан баргардонем. дар тоҷикистон бо ҷавонони ғаюри тоҷик як ҳукумати адолат ташкил бикунем, то ин ки душманони мазлуми миллати бузурги тоҷик бубинанд ки як шерманди тоҷик омад, тамоми фарзандҳои тоҷикистонро ба ватан баргардонд. дар ин кишвар як ҳукумати адолат ташкил кард, то ин ки ин миллат дар азобу машаққа дар кишварҳои хориҷа зиндагӣ ба сар набаранд. дар тоҷикистони азизамон кору фаъолият ва зиндагонӣ бикунанд. шуморо то барномаи дигар дар паноҳи аллоҳ субҳану ва таоло месупорам. аллоҳ ёру нигаҳбонатон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.